Ассалому алейкум. Ҳар рӯзи худо интернет медрӯӣ, я навор мебрӯя ай тамоми сайтҳо. Зани фалонира қатъи фалонӣ қапидем. Қапидем гап нест. Давво лаънате да шумо раҳмат. Қапиден ҳар душабарен ая ҷариб партоен. Неке навор гирифтан чӣ дар кор? Навор чӣ дар кор аямра гирифта партофтан? Худмона шарманда мекунем. О фикр намекунен 70% мужикои Тоҷикистон дар Россия. Во медонӣ ба дил чӣ мегзаронанд? Хоҳар доранд, апа доранд, модар доранд, зан доранд, духтар доранд. айҷа ҷигарошон хун мешавора мебинанд. Я ақл кунен девонаи чен навор қатъи накунен ин корора.